салом бинандагон ва донишҷӯёни азиз, мавзӯи навбатии мо мубодилаи чарбҳо. Чарб ва равғанҳо намояндаи липидҳо буда, дар табиат хеле васеъпаҳншуда ба ҳисоб мераванд. Чарбҳо ҳосилаи кислотаҳои олии равғанӣ ва таркибан аз глитсерин иборат мебошанд. бинандагони гиромӣ ва донишҷӯёни азиз, дар мавзӯи имрӯзаи озмоишӣ мо оид ба фаъолияти чарб, нақши чарбҳо дар мубодилаи модда ки бо истифодаи як қатор усулҳо муайян ва омӯзиш карда мешавад, дида мебароем. донишҷӯёни азиз ва бинандагони гиромӣ, бо истифода аз реаксияи сифатии реаксияи Петтенкофер таҷрибаи имрӯзаро анҷом медиҳем. бинандагони гиромӣ, таҷрибаи имрӯза бо истифода аз маҳсули кислотаи талха анҷом дода мешавад. Чарбҳо ва равғанҳо пайвастагиҳои мураккаби органикие мебошанд, ки дар организм дар рӯдаи 12 ангушта дар зери таъсири ферменти липаза ва ҳамзамон фаъолияти липазаро маҳсули кислотаи талха фаъол мегардонад, ки дар натиҷа ба таҷзияшавии чарбҳо мусоидат мекунад, ки ба маънои дигар онро эмулсияшавии чарбҳо низ меноманд. донишҷӯёни азиз ва бинандагони гиромӣ, барои анҷом додани таҷрибаи мазкур ба мо маҳлули консентронидаи кислотаи сулфат, ҳамзамон маҳлули 20% сахароза ва аз маҳлули кислотаи талха истифода менамоем. бинандагони гиромӣ ва донишҷӯёни азиз, ҳангоми анҷом додани таҷриба эҳтиёткор будан зарур аст. барои анҷом додани таҷриба мо дар пробиркаи холӣ аввал аз 2-3 қатра маҳлули кислотаи талхаро мегирем, ки мувофиқи дастурамал таҷрибаро идома медиҳем. бинандагони гиромӣ ва донишҷӯёни азиз, барои анҷом додани таҷрибаи мазкур мо корро оғоз менамоем. қаблан дар пробиркаи тоза мо бояд аз маҳлули кислотаи талха истифода намоем ва тахминан ҳамин миқдор, ки ин ба 0.5 мл баробар аст, маҳлули кислотаи талхаро мегирем ва ҳамзамон барои муқоиса кардан мо аз дигар маҳлулҳо, махсусан аз об истифода менамоем, то донем ки таҷрибаи мо чӣ гуна сурат мегирад. акнун мо дар ду пробирка ба миқдори баробар, дар пробиркаи якум маҳлули кислотаи талха ва дар пробиркаи дигар аз оби дистиллят гирифтем. бинандагони гиромӣ ва донишҷӯёни азиз, барои анҷом додани идомаи таҷриба мо аз маҳлули сахароза истифода менамоем. бояд ёдовар шуд, ки маҳлули сахароза ба таносуби маҳлулҳои дар пробирка ҷой дошта баробар бошад. ва акнун боз маҳлули сахарозаро истифода мекунем. ин маҳлули сахарозаи 20% мебошад, ки мо аз он ба болои маҳлулҳои дар пробирка ҷой дошта ҳамроҳ мекунем. аввалан ба пробиркаи таҷрибавӣ, ки дар он маҳлули кислотаи талха мавҷуд аст, ҳамроҳ менамоем. донишҷӯёни азиз ва бинандагони гиромӣ, чӣ хеле ки шумо мушоҳида карда истодаед, маҳлули кислотаи талха қаблан ранги тира дошт ва дар ҳоли илова намудани маҳлули сахароза
ранги он равшантару рӯшантар шуданд ва акнун боз ба болои оби дистиллят боз сахароза ҳамроҳ мекунем. донишҷӯёни азиз ва бинандагони гиромӣ, маҳлуле ки дар пробиркаи дигар ҳаст, ин назоратӣ мебошад ва ба болои он мо аз маҳлули сахароза ҳамроҳ мекунем ва таносубан ҳардуи маҳлулҳоро боз дар қиёс нигоҳ мекунем. чӣ хеле ки шумо мебинед, маҳлулҳои пробиркаҳо баробар ҳастанд. оби дистиллят ва сахароза ки ин як маҳлули шаффоф мебошад, дар об ягон тағйироти рангӣ дида намешавад. донишҷӯёни азиз ва бинандагони гиромӣ, дарси мо, мавзӯи машғулияти имрӯзаи мо машғулияти сифатӣ мебошад. яъне мо таҷрибаро ба тағйирёбии ҳолати ранг баҳогузорӣ мекунем. аз ин лиҳоз ба тағйироти рангҳои ба вуҷуд омада ки сифати реаксияи имрӯзаро баҳогузорӣ мекунад, бодиққат будан зарур аст. донишҷӯёни азиз ва бинандагони гиромӣ, акнун қисмати баҳодиҳии фаъолияти кислотаи талха ки ҳангоми илова намудани маҳлули консентронидаи сулфати мис тағйирот ба вуҷуд меояд, шурӯъ менамоем. бинандагони гиромӣ ва донишҷӯёни азиз, бояд ёдовар шуд ки нақши кислотаи талха дар таҷзияшавии чарбҳо хеле муҳим буда, он ба собунонишавӣ ё ба эмулсияшавӣ ки ин тарз ҳам номбарӣ карда мешавад, нақши муҳим дорад. дар чунин ҳолат чарб ва равғанҳо хуб ба организм ҷабида шуда, дар равандҳои мубодилаи модда фаъолона иштирок мекунанд. асосан омӯзиши чарб ва равғанҳо дар маҷмӯъ липидҳо як ҷараёни хеле муҳиме мебошад, зеро чарб ва равғанҳо дар раванди мубодилаи модда вазифаҳои хеле муҳим доранд, махсусан вазифаи энергетикӣ. аз ҳазмшавии чарб ва равғанҳо аз кислотаҳои талха ва як қатор ферментҳо низ хеле вобастагии калон дорад. донишҷӯёни азиз ва бинандагони гиромӣ, барои анҷом додани даври қисмати асосии таҷриба мегузарем ки ин қисмат бо истифода аз кислотаи консентронидаи сулфати мис анҷом дода мешавад ва дар ин ҳолат мо бояд эҳтиёткор бошем ва маҳлули кислотаи сулфатро тавассути девори пробирка ба болои маҳлулҳо ҳамроҳ мекунем ва мувофиқи дастурамал бояд дар сарҳади маҳлули озмоишӣ ҳалқаи сурх пайдо шавад. яъне аз ин ҷо бояд мо эҳтиёткорона маҳлулҳоро ҳамроҳ намоем ки ба якдигар омезиш наёфта, дар натиҷа ҳалқаи сурх пайдошавиашро мушоҳида намоем. бинандагони гиромӣ ва донишҷӯёни азиз, акнун мо барои анҷом додани таҷриба мегузарем ва ҳатман мо бояд аз қисматҳои ивазшавандаи дозатор истифода намоем. мо маҳлули кислотаи сулфатро мегирем ва аввалан дар маҳлули муқоисавӣ таҷриба мегузаронем, баъдан боз дар маҳлули таҷрибавӣ ва тавассути девори пробирка эҳтиёткорона ҳамроҳ мекунем. донишҷӯёни азиз ва бинандагони гиромӣ, чӣ хеле шумо мебинед, дар дохили пробирка гузаштани реаксияҳо мушоҳида мегардад. аммо ин пробиркаи мо пробиркаи
назоратӣ мебошад ва акнун боз ба болои пробиркаи таҷрибавӣ тавассути девори пробирка кислотаи сулфати концентронидаро ҳамроҳ мекунем. бинандагони гиромӣ ва донишҷӯёни азиз, чӣ хеле ки шумо мебинед, дар пробиркаи таҷрибавӣ тағйироти ранг ба вуҷуд омад. яъне ин аз фаъолияти кислотаи талха мебошад, ки ин дар раванди мубодилаи модда ба таҷзияшавии чарб ва равғанҳо мусоидат мекунад. ва эҳтиёткорона ҳарди пробиркаҳоро бори дигар дар қиёс нигоҳ мекунем. ва чӣ хеле ки шумо мебинед, таҷрибаи мо аз рӯи дастурамал анҷом ёфт. бинандагони гиромӣ ва донишҷӯёни азиз, бояд ёдовар шуд, ки раванди омӯзиши мубодилаи чарбҳо аз ҷониби Олим Кноб мавриди омӯзиш қарор гирифта буд, ки асосан дар ин самт оид ба ҷараёни оксидшавии атомҳои кислотаҳои равғанӣ таҷрибаҳои хеле зиёд анҷом дода шудааст ва ин раванди омӯзиш бета-оксидшавии кислотаҳои чарбӣ номида шудааст. донишҷӯёни азиз ва бинандагони гиромӣ, вобаста ба анҷом додани реаксияи сифатӣ, мо таҷрибаи имрӯзаро бо кислотаи талха, маҳлули 20% сахароза ва маҳлули концентронидаи кислотаи сулфат реаксияи сифатиро анҷом додем, ки дар натиҷа шумо шоҳиди ин таҷриба гаштед. донишҷӯёни азиз ва бинандагони гиромӣ, дарси имрӯзаи мо ба анҷом расид. То дарси дигар сиҳату сарбаланд бошед.